дар натиҷа масалан мо барои ин VPN мекушоем, тавассути барномаҳо барномаашро менависем. Масалан дар ин дохил карда метавонем чӣ асбобе ки тавассути 220 волт кор мекунад, тавассути инҳо идора кардан мумкин аст. Масалан ҳангоме ки инро ба роутер пайваст мекунем, чароғҳои хона, ошхона, хонаи хуҷраи хоб, тамоми инҳоро дохил кардем, тамоми лавозимотҳои инро дохил мекунем, ки дар натиҷа масалан мо аз хона ҳам берун баромадем ва тавассути интернет даромада дистансион аз масофаи дур инро хомӯш карда ва равшан гардонида мо метавонем. намудҳои микросхемаи идоракунанда. Аввалин маротиба логическая ворота, ки инҳоро тамоми ҷаҳон, яъне глобали шудан, қабул карданд, ташкил шуданд. Масалан онҳо чунин намудҳоро дар бар мегирифтанд. Баъд аз ин